ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали мошини савдо. Як бор дигар хуш омадед. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ки пешкаши шумо мекунем. Нархҳои имрӯза бародаро сар мешавад аз 6600 сомони тоҷикӣ. Фақат навора то охира тамошо кун, лайк зориро фаромӯш накун. Бародарое ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед. Фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. Ва шахсоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастад, ба тариқи имо ватсап мо дар равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгиритон. Зинда бошем бародаро. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем аз Opel Astra G ки соли барориш 2002 солай. Объем мотор бошад 1.6 литрай, сӯзишворӣ бошад бензини холияй, коробкаш механика. Мошина нуктаи соҳибаш пусидагӣ, задагӣ надорад, фақат бампери пешаш камака краскаш паридагиай. Тамом камбудӣ нестай, мотор инжекторай. срочно фурӯхта мешавад. Мошина айни ҳол дар ноҳияи Қабодиён бародаро қарор дорад. 50 000 сомон нарх шудаи соҳибаш мошина ки бо рубли имза агар ҳисоб кунем 285 000 рубл мешавад. Харидора небошафтай бо муомилат дора арзон мекунемаш. марҳамат шахсони харидор. барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Lacetti соли барориш 2007 сол, кузофи седан. Объем мотор бошад 1.6 литрай, сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш бародаро автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш. салон кожа, потолокаш хам задагӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора. 37500 сомон бародаро нарх шудаи мошина соҳибаш ки бо рубли имза ҳисоб кунем 214 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошактай марҳамат занг занен, биёен ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти праваниқтар марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 1996 сол. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш. камбудӣ надора, фурӯхта мешавад фавран. айни ҳол дар шаҳри ваҳдатай мошин бародаро 27 000 сомон нарх шудаи соҳибаш мошина ки бо рубли имза ҳисоб кунем 154 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занем, биёен ай пеш бо муомила дора арзон мекунем. даами рақамҳо бародаро ватсап имо ҳастай, метавонем ба тариқи ватсап имора муроҷиат кунем. Opel Vectra аз соли барориш 1994 сол, кузов седан. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холи, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега бародаро соҳибаш. моторша науфтай се рӯз шудай каданша мотор кадагем. ҳолати мошин хубай, документҳо 16 моҳи дигар ҳастай, ҳуҷҷат дора, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои ҳазрати Мавлоно қарор дора. 23 000 сомон бародаро мошина соҳибаш нарх кадай ки бо рубли имза ҳисоб кунем 131 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёен ай пеш бо муомила дора арзон мекунемша. даами рақамҳо бародаро ватсап имо ҳастай, метавонем ба тариқи ватсап имора муроҷиат кунед. Lada Priora соли барориш 2013 сол. объем мотор бошад 7 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холи, коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. аклиматораш навай, балоношам навай, срочно фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Бухтарай бародаро 37 000 сомон нарх шудаи соҳибаш мошина ки бо рубли имза ҳисоб кунем 211 000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед. фақат шахсони харидори аниқ занг занед, беҳуда занг назанед. марҳамат бародаро. барои маълумоти праваниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Corolla соли барориш 2006 сол, кузофи универсал. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин гуфтай бародаро вагонай навай Германия омадагиай. ягон чи мақсад кардаги нест, ҳамаш қоидаviya, гарантияш қатӣ, климат контрол, литти диск. мошин гуфтай ҳолаташ хулоса беҳтаринай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 78 000 сомон нарх шудаи соҳибаш мошина
ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 445 000 рубл мешавад. Харидори аниқ бо шофтаи марҳамат занг занем, биёен ай пеш дар болои капоти мошин арзон мекунем мошина. мақсад фақат харидори аниқ занг зана, беҳуда занг назанем, гуфтаи соҳиби мошин дар инҷа. марҳамат барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra бесоли барориш 96 сол. Объем мотор бошад 6 литр. Сӯзишворӣ бошад бензини, газай, коробкаш, механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ки соҳибаш документош то 2023 ҳастай, балонош навай, хадавойшам нав кардагим. Фурӯхта мешавад. Мошина ин ҳол дар шаҳри Хоҷандай 23 000 сомон бародаро мошина нарх кардаи соҳибаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 131 000 рубл мешавад. харидори аниқ бо шофтаи бо муомила мекунем, арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай гуфта, агар дошта бошен пешниҳод кунед. марҳамат барои маълумоти иловагӣ ва пурра ва аниқтар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 94 сол. Кузофи универсал. Мотори 1.6 литр. Сӯзишворӣ бошад бензини, газай, коробкаш, механика. мошина гуфта краскаша нав кардагим, хадавойшам навай. ҳама ҷоша гуфта 97 кардагим, моторш созай, такси кор кардагӣ несай мошин. чашиёш кафидагӣ несай ва ритам надорад. фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 24 000 сомон бародаро нархш карда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 137 000 рубл мешавад. харидори аниқ бо шофтаи муомила мекунем, бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай, пешниҳод кунем гуфтай. барои маълумоти иловагӣ ва пурра ва аниқтар бародаро, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Chevrolet Aveo соли барориш 2007 сол. Объем мотор бошад 1.4 литр. Сӯзишворӣ бошад бензини, газ, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, камбуди неса гуфта фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ неса бародаро, мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 58 000 сомон нархш кардаи соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 331 000 рубл мешавад. харидори аниқ бо шофтаи бо муомила дорад, арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ ва бештар бародаро, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барориш 95 сол. Кузов хетчбек. мотори 1.6 литр. Сӯзишворӣ бошад бензини, газ, коробкаш, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 1.6 астраҷӣ задагия, камбуди нест, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол бародаро дар ноҳияи восеъ қарор дорад. 33 000 сомон нархш кардаи соҳибаш мошина, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 188 000 рубл мешавад. харидори аниқ бо шофтаи муомила мекунем, арзон мешавад. савдо фақат дар пеши мошин. марҳамат шахсони харидор, шахсоне ки ҳамин мошин махқулайшон, метавонем ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда бародаро занг занед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 95 сол. Мотор 1.8 литр. Сӯзишворӣ бошад бензини, газай, коробкаш, автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон камбудии техникӣ надорад, гуфта нарушка 1-2 сарапи надорад. тамом, фақат мешини ҳайш мекунӣ, балонош навай, хадавойшам 100%. запаска, домкрат ҳамаш қатиш ҳастай. ҳуҷҷатош то моҳи августа ҳастай бародаро, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 43 000 сомон бародаро мошина соҳибаш нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 245 000 рубл мешавад. харидори аниқ бо шофта бо камтар арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. фақат гуфтаи харидори аниқ занг бизанад. Toyota Corolla соли барориш 2006 сол. объем мотор бошад 1.8 литр. сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробкаш, автомат. мошина гуфта бародаро ҳолаташ беҳтаринай, камбуди надорад, тонировкаш то 2023 техас мотораш ҳастай, срочно фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 80 000 сомон бародаро мошина соҳибаш нарх карда, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 457 000 рубл мешавад. харидори аниқ бо шофта биёен ай пеш бо камтар савдо мешавад. барои маълумоти бештар бародарои мошинхар, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 97 сол. Кузов седан. объем мотор бошад 1.6 литр. сӯзишворӣ бошад бензини, газ, коробкаш, механика. мошин гуфтаи нахаду техас мотор дорад, срочно пул зарура, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. мошина ин ҳол дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бародаро қарор дорад. 6600 сомон мошина соҳибаш нарх карда, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 34 000 рубл мешавад. харидори аниқ бо шофтаи марҳамат занг занед.
барои маълумоти пурра ва аниқтара бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро хеди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мерасад. Раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. Зинда бошем бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки ҳаррӯза наворҳои нав ба навои пешкаши шумо гардонем. То навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худтонро эҳтиёт кунед. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. Хайр.